Ассалому алайкум, бобои ҳоҷӣ. Аввалан, Худо умри ин саволдиҳандаро дароз гардонад. Ман зино кардам, бо чашм кардам ва бо дастҳоям кардам. Дилу ниятам хеле бад буд, ҳатто ки бо одами наздиктарини хонамон ҳам дилу ниятам бад буд. Ман ин суханҳои шуморо шунида фаҳмидам, ки ман одами бадтарин будаям. Ман чӣ кор кунам, ки Худо гуноҳи маро бибахшад? Ман аз шумо илтимос мекунам, ки ба ин саволи ман ҷавоб диҳед. Ман ин савола чандин бор ҷавоб гуфта будам, боз бар шумо ҷавоб мегӯм. Кадоми шумо, ҷавонҳои азиз, агар зино карда бошин, ба кадом тариқае набошад, хо ба чашм, хо ба даст, хо ба бадан, агар шумо дар байн арақнӯшӣ карда бошин, агар шумо дар байн дилозорӣ карда бошин, агар шумо дар байн бенамозӣ кардин, имрӯз ки шумо ба даргоҳи илоҳӣ наздик шудед, шумо тавбаи сидқан ки кардед, Худованд ҳама гуноҳи шуморо мағфират кардагӣ ҳаст. Бо як дили пурра ту боварӣ кун, ки гуноҳҳои ту дар назди Худо бахшида шудааст. Зеро Расули Акрам чӣ мегӯяд? Мегӯяд, ҳар касе ки, маънои ҳадис амин аст, ҳар касе ки агар тавба мекунад, ӯ ба манзалаи шахсе ҳаст, ки нав аз модар таваллуд шудааст. Касе тавбаи сидқан мекунад, ӯ чӣ ҳаст? Ба манзалаи шахсе ҳаст, ки мисли аз модар бо як фитрати тозае, ки дар вуҷуд ҳеҷ ғалат, ҳеҷ хато, ҳеҷ сиёҳие нест, мисли ҳамун ҳастед шумо. Аз ин хотир Деҳияи Калбиро тамошо кунед. 60 соли ҳаёти худша дар куфр гузаронид. 60 сол подшоҳ буд. Назди пайғамбари Худо омаданд. Расули Акрам вақте гуфтанд, ман ин 60 сол медонӣ, ки чандин духтари худма, ки ҳатто аз 20 нафар зиёда, ба дасти худ зинда гур кардагӣ ҳастам. Расули Акрам гуфт, Худованд бахшидагист. Деҳияи Калбӣ, аз дили дигар ин ғаму андӯра дур кун, ки Худо дили тура соф гардонидааст, агар тавбаи ту содиқ бошад, тавбаи ту сидқ бошад. Барои ҳамин ҳар касе ки тавба мекунад, тавбаш агар тавбаи макр набошад, тавбаи фиреб набошад, ин иншоаллоҳ дар назди Худо бахшида шудааст. Метавонад, ки албатта боз ибодатоша зиёдтар кунад. Ассалому алайкум, домлои азиз. Мо як гурӯҳ ҷавонон аз амри маъруфҳое, ки шумо мегӯед, бисёр миннатдорем. Худо умри шуморо дароз кунад. Мо кассетаҳои шуморо дар хона бо якҷоягӣ тамошо мекунем ва лаззат мебарем. Домло, як савол дорам. Дар маҳаллаи мо як шахс аст. Мо вақте ки аз шумо ва амри маъруф ба ӯ мерасонем, ӯ илми дунё дорад, мегӯяд, ҳама ин афсона аст ва саллаллоҳу алайҳи васалламро таҳқир мекунад. Оё мо ӯро дашном диҳем ё на? Аввалан, дар ин саволҳову дар шунидани ин суханҳо мо тааҷҷуб накунем. Ин ҷои тааҷҷубшам нест. Мегӯянд, ки дар ҳар ҷое ки як муҳаммадӣ бошад, як Абулаҳаб ҳаст. Дар ҳар ҷое ки уммати ислом бошад, дар паҳлӯш як яҳудӣ ҳаст. Ин ҷои тааҷҷуб нест. Расули Акрам, ки мӯъҷизаи аён доштанд, зоҳир ба мардум мӯъҷизаро нишон медоданд, бовараш намекарданд. Имрӯз ику кур аст, илми дунё надорад. Агар илми дунё медошт, ӯ ба қадри ислом ва ба қадри Расули Акрам мерасид. Локин дар илми дунёшам нуқс аст. Илми дунёдор бисёр аст. Мо тарафдори ҳаму бандагоне ҳастем, ки илми дунё доранд ва илми охират доранд. Мо илми дунёро таҳқир намекунем. Мо худ тарафдор ҳастем ва тамоми ҷавонҳоро мегӯм, то илми дунёро агар шумо нагирен, шумо ба илми ислом кам ошно мешин. Аввал инсон бояд илми дунёро пухта бигирад, баъдан албатта чӣ дар баробари ин ба илми ислом чанг бизанад. Ман дӯст медорам, ки фарзандҳои мусулмони ҳамаи мо ва шумо духтур бошанд, инженер бошанд, коргари мисол суд ва прокурор ва милиса ва КГБ ва дигар идораҳое ки ҳаст, дар ҳамаи онҳо фарзанди мусулмон кор кунад, мусалмон бошад, ин барои мо ва шумо шараф аст. Лекин ин бародаре ки бо ӯ аз амри маъруф ва наҳи мункар мерасонад, албатта ман бар шумо як бор дар бораи амри маъруф ва наҳи аз мункар гуфта будам ки шумо амри маъруф ва наҳи аз мункарро дар пеши ҳар одам зоҳир накунед. Хабар аз илми дин кун аҳли динро, макори тухм ҳар шӯра заминро. Бидонад ташна қадри косаи об, надонад кӯр қадри нури маҳтоб. Охи аз илми амри маъруф ва наҳи мункар касеро хабар бидем ки ӯ бар ислом ошно бошад, ӯ дӯстдори пайғамбар бошад, ӯ ташна бошад. Кӯр, одами кӯр қадри нури маҳтоба аз куҷо медонад? Ба онҳо шумо ҳеҷ вақт амри маъруф ва наҳи аз мункар накунед то вақте ки худо агар ӯро ҳидоят накунад. Лекин дар масъалаи дашном додани ӯ ман бар шумо як ҳадисе мегӯм. Расули акрам мегӯяд: иза раайтум алмутавозиина фатаваззау лаҳум ва иза раайтум алмутакаббирина фатакаббару алайҳим. Вақте ки шумо мебинед як инсоне ки хеле тавозӯъ дорад, хеле шикастагӣ дорад, хеле шуморо эҳтиром мекунад, шумо ҳам, гуфт пайғамбар, ӯро эҳтиром кунед, шумо ҳам ӯро эъзоз кунед, шумо ҳам ӯро иззат бибахшед, шумо ба ӯ гапҳои хуб бигед. Лекин вақте мебинед як одами такаббуре ки қуръони шуморо дашном метад, як одами такаббуреро мебинед ки пайғамбари шуморо дашном метад, домлои шуморо дашном метад, масҷиди шуморо дашном метад, шумо бевосита ӯро дашном битед. Он такаббурии ӯ и чӣ такаббурист? Ба чӣ такаббурӣ мекунад? Садафсӯс, садафсӯс ки ӯ кас чанг бар китобҳои исломӣ назадааст то ки бибинад ки ислом чӣ гуна як дини меҳрубон аст, як дине аст ки сар ба сар насиҳат дорад. Расули акрам ман як рӯз дар инҷа дар боби такаббуриш, рӯзи чоршанбе буд, валлоҳу аълам, баъдои аср мо ба мардум доим суҳбат дорем. Як нармии ҳазрата бугум. Ҳазрат офтоби ҳам и дунё буданд, офтоби ӯ дунё ҳам ҳастанд. Ҳазрат Худованд дар Қуръон чунон мадҳи кардааст, чунон таърифи кардааст, дигар забони мо лол аст. Рӯзе мегӯяд як ҷанге бояд омода мешуд. Сарлашкари ин ҷанг Расули акрам буд. Пеш аз оне ки муҳорибаро бо ин мисли ин душмани Худо вақте ки агар сар мекард, мегӯяд сафҳоро рост мекард пайғамбар, сафҳоро рост мекарданд. Барои ҳамин аст ки мо доим таъкид мекунем сафҳои шумо рост бошад. Саф агар рост бошад, дили ҳамаи мо шумо рост мешавад. Расули акрам сафҳоро рост карданд ва дар даст мегӯяд як тиёқе доштанд ки ба ӯ тиёқ мегӯяд ҳар одама мегӯяд пас мекард, пеш мекард, пеш ист, пас ист гуфта бо ҳамун тиёқ мегӯяд раҳнамоӣ мекард. Ба ногоҳ мегӯяд як саҳобае, як одами оддие мегӯяд аз байн мегӯяд ба овоз баланд кард, гуфт: пайғамбари Худо, ту дар шиками ман, гуфт, ба он чӯбе ки дар даст дорӣ дар шиками ман задӣ, шиками ман озор ёфт. Расули акрам гуфт: чӣ кор кунам? Гуфт: ман ҳам мехоҳам ки ҳамон чӯи даст дар дорӣ, ҳамон чӯбе ки дар даст дорӣ, бо ҳамон чӯби ту дар шиками ту бизанам. Расули акрам бин, одаме ки Худованд мегӯяд: ин аллазина юбоиъунака иннама юбоиъуна Аллоҳ. Касе ки Муҳаммада пайрав мешавад, касе ки дар Муҳаммад байъат мекунад, ҳамчунон аст ки байъати дар Худо кардааст. Ҳам тазод тиёқа мегӯяд ҳамун чӯба дар дасти ҳамун саҳоба дод. ки мегӯяд аз ҳар ҷониб овоз шид, Абубакр аз як ҷониб, Умар аз як ҷониб, эй дӯсти Худо, ин корро накун, ин пайғамбар аст. Лекин Расули Акрам бошад чӣ мегуфт? Мегуфт дар назди Худо ҳамаи мо як ҳастем. Ва чӯба мегӯяд дароз кард бар ин саҳоба ва гуфт ки қасди худта бигир. Мегӯяд он саҳоба чӣ гуфт? Гуфт дар ҳолате ки чӯба ба ҷониби ман дароз кардӣ пайғамбар, ин шикамби ман лич буд, шикамби худта лич кун. Расули Акрам мегӯяд шикамша лич кардан ва ин чӯба мегӯяд ин саҳоба гирифт. Ҳама мунтазир аст ки чӯб дар шиками пайғамбар зада мешавад, локин ин саҳобаи пайғамбара матлабаш дигар чиз буд. Мегӯяд ба зону зад ва чеҳраи худша мегӯяд дар шиками пайғамбари Худо мемолид ва буса мекард ва гуфт ки пайғамбари Худо, ман имшаб хоб дидам ки дар ин ҷиҳод ман ба шаҳодат мерасам. Аз ин хотир ман хостам ки охирон мулоқоти ман бар ту ҳамин хел сурат бигирад ва ин чеҳрае ки дар шиками ту ман мемолам, медонам ки ин чеҳраро дигар оташи дӯзах кор надорад. Аз ин хотир ман ин амала бар ту кардам. Матлаби ма чи аст? Матлаби ма ин аст ки як оддитарин аскари пайғамбари Худо қасд аз пайғамбари Худо мегирад, лекин пайғамбари Худо бар ӯ тайёр аст. Тайёр аст ки оддитарин аскари ва оддитарин уммати ӯ аз Расули Акрам чӣ кор кунад? Қасд бигирад. Яъне Расули Акрам такаббурӣ надоштанд. Аз ин хотир ҳар касе ки дар куҷое ки агар аз мардуми мо ва шумо дар паҳлӯи мо ва шумо Қуръонро дашном метад, пайғамбарро дашном метад, мо ҳам ҳақ дорем ки ӯро чӣ дашноме ки метад дар ҷавобаш дашном битем. Эҳтиром нисбати одами хуб мекунем мо. Худованд дар Қуръон чӣ мегӯяд? Вағлуз алайҳим. Муҳаммад дигар бар ин кофирҳо ту дигар гапи нарм нагӯ, ба дуруштӣ бо ҳамроҳи онҳо суҳбат кун. Ассалому алайкум домлои азиз, як савол дорам. Ин шам қариб монанд ба ҳамин аст. Мо як ҳамсоя дорем, он шахс дар дигар дин аст, динаш дигар аст, яъне дини ҳазрати Исо. Мо ба ӯ гуфтем чаро дини исломро намегирӣ? Ӯ гуфт ҳамин динро ҳам охираташ ҷаннат аст. Оё ин ҳақиқат дорад? Ин бародар савол мекунад ки дар ҳамсоягӣ як ҳамсояе дорем ки дар дини ҳазрати Исо ҳаст. Ба ӯ вақте ки таклиф мекунем ки чаро дини исломро қабул намекунӣ, мегӯяд оқибати ҳамин дини Исо ҳам ҷаннат аст. Фарқиш чӣ? Матлаб ҳамин аст. Мо ба ҳамаи динҳое ки буд ва ҳама пайғамбарҳое ки дар Қуръон зикр шудааст, албатта имон дорем. Ба ҳама динҳое ки буд имон дорем, бо ҳама пайғамбарҳое ки аз ҳазрати Одам то Расули Акрам ба замин омаданд, ба ҳамагӣ мо имон дорем. Локин имрӯз Қуръон дар рӯи замин аст ва Расули Акрам охирон пайғамбаре ҳаст ки дар рӯи замин фаромаданд ва дигар баъди ин пайғамбар пайғамбар намешавад. Мо ҳам як ҷои тааҷҷубаш аст, як ҷои афсусаш аст, чаро ки мо имони бар ҳамаи динҳо ва ҳамаи пайғамбарҳо дорем, локин пайравони Исо ва пайравони Инҷили Исо чаро ки Расули Акрама тасдиқ намекунанд ба пайғамбариш ва чаро Қуръона китоби Худо намешуморанд? Ин бародаре ки гуфтааст оқибати дини Исо ҳам ҷаннат аст, ин 100% ғалат гуфтааст. Зеро ки Қуръон чӣ мегӯяд? Аъузу биллаҳи мин ашшайтони раҷим, инна дина инда Аллоҳи лислом. Ба дурустӣ ин ки Худои мо ва шумо мегӯяд, ҳамон Худое ки Инҷила равон кард, ҳамон худое ки Исоро равон кард, ҳамон худое ки Мусоро халқ кард, ҳамон худо чӣ мегӯяд? Ба дурустӣ ин ки назди ман дине ки наҷот дорад ин ислом аст. Фақат ислом дини шинохта шудааст. Дигар динҳоро худованд ном нагирифт, балки чӣ гуфт? Балки худованд бар ма ва шумо мегӯяд: واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. خدا در قرآن میگوید ای تمام مردمی که در دین موسی هستین، در دین عیسی هستین، یا در دین زردوشت که دین زردوشت که کلا باطل است، اگرچه باشه ما ایمان داریم، اگر در قرآن باشد، اگر در صف پیغمبرها باشد، ما با او ایمان داریم، لکن باوری دارم که اینم یک دین باطل است. خب خدا خطاب میکند همه شما واعتصموا بحبل الله، شما امروز با چنگ بر ریسمان قرآن بزنین، ولا تفرقوا، دیگر در دیگر دینها داخل نشین. مراجعت خدا بر ما و شما همین است. در دیگر جای قرآن سوره آل عمران چی میگوید خدا؟ و ما یبتغی غیر اسلام دینا فلن یقبل منه و هو فی الاخرة من الخاسرین. اینا جن ما از او شخص او دین را هرگز قبول نمیکنم. لن معنای هرگز میتد، هرگز قبول نمیکنم. و هو فی الاخرة من الخاسرین. و مکافات آدمی که در غیر دین اسلام است این زیان در حق جان خود کرده است و او در قیامت نصیب جنت نمی شود. بین از کجا؟ اگرچه امروز حمله های این دین های بیگانه در مردم ما و شما بسیار است، ما و شما احتیاط کنیم. تشنه میمانیم، به خدا قسمی تشنگی ما و شما تشنگی دوره صحابای پیغمبر نیست. اذیت میکشیم، مشقت میبریم، تمام فتنه ها را بالای سر قبول میکنیم، لکن پیروی پیغمبر را از دست نتین و الا شما زیانکار در آخرت میشین. من بر شما همین قدر خاتمه گپ دارم. این بهترین دین است، این بهترین پیروی هست. کسی پیروی عیسی است، کسی پیروی موسی است، هرچی نیکی هم که کند در همین دنیا جزا خداوند نیکیش در جزاش میتد. یعنی او را از او ممکن که مصیبتش دور کند، ممکن که یک بیماریش دور کند، لکن فردا او یقینا دوزخی است، او هیچ وقت جنتی نیست. السلام علیکم داملای عزیز، شکر خدا را میکنیم که چنین پیشوا داریم. بعد همین سوالهای ما جواب گردانید. زنی که در حیض بوده، مرد میتواند با همین زن با طرز مالیش شهوتش را پس کند. اینجا یک سوال دیگر هم بود از این برادر. دویم سوالی که این همسایه‌ای که دین عیسوی داشته است، دویم سوال کرده است در اینجا که عمله عزیز، بچه های بیدرد و با تنومند میطلبند، آیا آنها را چیزی بدهیم درست است؟ یعنی این سوال وقتی که آمد دیروز من یک برادر در دست خودم داد. اینجا ما یک پیشگفتاری داشتیم در باب همین صدقه بود، لیکن اونو نگفتیم. البته آن جوانهایی که به تنومند هستند، جوانهایی که بیدرد هستند، جوابهایی که جوانهایی که هیچ نقص ندارند، از همه بهتر همین است که این کسب طلبندگی کسب نیست. پیغمبر خدا میگه این المسئله لا تحلو، طلبیدن حلال نیست. با طلبیدن کسی که میخرد زندگی خودش پیش میبرد، او خوردگی او شخص حرام است بر بدن او. رسول الله میگه لو تعلمون ما فی المسئله، اگر شما بدانید که همین طلبیدن چی هست، ما مشا احد الى احد یسأله شیئا، شما هیچگاه به سوی یک برادر مؤمن یک قدم پیش نمیزنید برای طلبیدن. وقتی شما بدانید که طلبیدن چی یک کار عار است، چی یک کار پست است. از این خاطر هیچ وقت جوانها به طلبیدن باید که راه ندهند. البته زیب طلبیدن همون کسی دارد که یا اعضای درست ندارد، یا موی سفیدی هست که تماما برجا مانده هست، دیگر هیچ قوتی کاری ندارد. ما میتونیم یا یک روزه نفقه در خانهش ندارد، گفتی پیغمبر، اونا را میتونیم که ما دست درازی کنیم. Лекин ин бачаҳое ки ҷавон ҳастанд, инҳоро бояд вақти дар ягон ҷо таълимшон аст, хонданшон аст, як касб ба ёд гирифтан аст. Ин талбидан дар вуҷуди инсон албатта омӯхт мешавад, ба ҳамин дигар ҳеҷ корро ба зимма намегирад, ба ҳамин талбидан рӯзи худша пеш мебарад. Аз ин хотир модоме ки хай назди дарвозаи мо ва шумо омадан, чӣ гунае ки Худо дар сураи Ваззуҳо мегӯяд: ва амма саила фала танҳар. Шумо вақте ки талбанда назди дарвозаи шумо омад, шумо ба талбанда бо овози баланд гап назанед, балки чизе ки дорем бар ӯ ато кунем. Яъне майлаш ато мекунем аз назди дар, ӯ каса мо ноумед равон намекунем, лекин талбидан ин ҳалол нест. Талбидан да мо ва шумо касб накунем ҳеҷгоҳ. Ин вақт ҳатто мо ва шумо ҳамин кӯдакҳое ки ҳаст, яъне дар гуноҳ кардани онҳо мо ва шумо онҳоро ёрдам метем. Барои ҳамин он ҷавонҳоеш ки яъне касби ҳамин талбандагиро пеша кардан, мо ва шумо онҳода албатта дастарозӣ накунем, лекин онш ки назди дарвозаи мо ва шумо меяд, онша хай бенасиб нагзорем, беҳтар аст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мо аз забони шумо шунидем ки ҷоруби мазори ҳазрати Амирҷон шифо надорад, пас чаро он ҷо бар мо намефаҳмонанд? Ҷавобашро муфассал баён кунед. Бародаро, аз ҳамин дохил мумкин ҳам бачаҳои атрофи мост. Мо ҳар бегаҳ ки амри маъруф дорем каму беш, як рӯз дар бораи ҳамин зиёрати мазорҳо гап задем ва ҷорубе ки дар ҳазрати Амирҷон ҳаст, ки мисол одамҳое ки дар баданшон захми озах доранд ва дигар захмҳо доранд, мераванд ва ӯ як ҷорубе дорад ва ӯ ҷоруба дар болою мекашад, ӯ шифо мешавад. Албатта аз забони мо ин сухан баромадагӣ аст. Расули акрам мегӯяд: ала унаббиукум биакбарул кабоир. Ҳамнишинҳоро гуфт: оё бо калонтарини ширк бо шумо суҳбат кунам? Аз ҳамада калонтарини ширк, калонтарини гуноҳ кадом гуноҳ аст? Мегӯяд ин лафза пайғамбар се бор гуфтанд. Се бор гуфтанд: оё бо калонтарини гуноҳ ба шумо суҳбат кунам? Мегӯяд саҳобаҳо гуфтанд: бале. Абубакри Сиддиқ буд, мегӯяд. Гуфт: бале, Расули акрам, чӣ ҳаст? Калонтарини гуноҳ чӣ аст? Расулуллоҳ гуфтанд: ашширку биллаҳ, ширки ба Худо овардан. Ин амале ки мо ва шумо дар атрофи мазор мекунем, бовар кунем, ин ширк аст. Худованд дар Қуръон мегӯяд ки ман мағфират мекунам ҳама гуноҳро, магар ширка намебахшам. Ширк бахшида намешавад, лекин дигар тамоми гуноҳра баъди оне ки ҷазоша мегирад мебахшимаш, лекин ширк абадӣ месӯзад. Ин ширк чӣ ҳаст? Ширк ҳамин аст ки мо ва шумо вақте ки ман зидди зиёрати қабристон нестам, зеро ман ҳам пайрави ҳадис пайғамбари Худо ҳастам ки Расулуллоҳ мегӯяд: шумо гӯристонро зиёрат кунед, гӯристонҳоро зиёрат кунед то ки аз он ҷо шумо ибрат бигиред. Ба нияти ибрат мо ва шуморо пайғамбари Худо таълим доданд ки ба гӯристонҳо бирем. Имрӯз мо ва шумо зиёрати ҳазрати Амирҷонро ба чунон сатҳе расонидем ки ҳатто ба номи ҳазрати Амирҷон қасам мехӯрем ки ҳазрати Амирҷон бизанам. Ба Худо қасам, ин ширки тайёри тайёр аст. Ҳазрати Амирҷон ҳеҷ кадоми мо ва шуморо зада наметавонад. Мо дӯстдори ҳазрати Амирҷон ҳастем, зеро ӯ олим буд, он домулло буд, ӯ кас инсонҳоро ба сӯи ислом даъват мекард. Ӯ ҳазрат ин чиза намехост аз мо ва шумо. Ин амали мо ва шумо мекунем, инро ҳазрат розӣ нест худ. Ҳазрати Амирҷон бизанам. Ҳолон ки қасам дар Қуръон чи аст? Валлоҳ, биллоҳ, таллоҳ. Ҳатто Муҳаммад зада наметавонад шуморо. Ҳатто ҳеҷ пайғамбаре зада наметавонад шуморо. Фақат қасам ба Худо хӯрдан дар кор. Худо инсона зада метавонад. На пайғамбар, на мазор, на авлиё, на домулло ҳеҷ кас зада наметавонад. Шумо ба номи ино қасам нахӯред. Ин гуноҳ аст. Асари ино ба мо ва шумо таъсир кард имрӯз ба шир, об, мазори ҳазрати Имом Аскарҷон, мазори ҳазрати Султон, ино мо ва шумо қодир нестанд заданда. Бин то чӣ андоза мо ва шумо омада расидем ки ҳатто ки ба номи онҳо қасам мехӯрем. Аз ин хотир зиёрати дар зиёрати ин мазорҳо, алалхусус ман ҷавонҳода муроҷиат мекунам, бисёр эҳтиёт бошед. Аз зиёрати як мазорда зиёрати олима кунед, 10 баробар барои шумо нек аст. Он мазор аст, ӯ хоб аст ҳазрат, ӯ рӯҳи ӯ дар ҷаннат аст. Одами зиндаро пешиш бирен ки аз ӯ манфиат бигирен шумо. Мурдаро вақте диден, Расули Акрам чӣ гуфт? Кафо билмавти воизан. Шумо ҳамин мурдаро ки диден, ба худ биёен ки ман ҳам муранда ҳастам. На ин ки рафта ғиштҳои ӯро шумо, ғиште ки дар ҳамон атрофи ҳазрати Амирҷон чиндан, ӯро ҳамин идораи субҳ 15 чиндагӣ аст. Мардум рафта мелеса ҳамура. Як санги дигар дар уҷа мондагӣ ӯ гаҳвораи ҳазрати Амирҷон аст. Аз куҷо гаҳвора дорад? Ки гаҳвора барои мо шумо метрошад? Ин хурофотҳоро мо шумо замоне омадааст ки тарк кунем, таркшон кунем. Зиёрата ҳамчунон кунем ки як зиёрат. Ҳазратҳо муҳтоҷи дуои мо шумо ҳастанд. Мегзарем, Худо раҳмату мағфираттон кунад гуфта мегзарем берем. На мисол ҷоруби ӯ чӣ шифо дорад? Шифо аз ҷониби Худост. Ва нуназзилу мин алқуръони ма ҳува шифо. Қуръон шифо аст охи, нахоҳ ҷоруб шифо бошад. Ё хор данои дарвозаотон да як хори калон мондагӣ, як нали асп дар дарвозаотон чакондагӣ, ино чӣ маъно доранд охи? Иноро тарк кунед. Аз дасти ино ҳеҷ чиз намеояд. Ино ширки ба Худо овардан аст. Шумо сураи Алҳама мехонед, сураи Фотиҳара. Чӣ мегӯед шумо? Ияка наъбуду ва ияка настаин. Худоё, ягона ман туро ибодат мекунам ва ягона аз ту мадад талаб мекунам. Пас чаро ту ба хор имон овардаӣ? Пас чаро ту ба нали асп имон овардаӣ? Ту чаро ба ҳазрати Амирҷон имон овардаӣ? Ту ҳазрати Амирҷон ҳамчун як одами оддие ки гуристонро зиёрат мекунӣ, мисли ҳамун зиёратш кун. Аз ӯ ту шифо талаб накун, аз ӯ ту фарзанд талаб накун. Оно қодири ин кор нестанд. Оно ҳазратҳо худ аз ин розӣ нестанд. Салому алайкум домлои азиз. Оё салом кардан бо духтари амакӣ ҷоиз аст ё на? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خیر من ان یمس امرأة لا تحل له. پیغمبر خدا چی میگوید؟ میگوید که آن زنهایی که نکاح آنها به شما درست است، یعنی آنها نکارس هستند، به آنها سلام کردن رسول اکرم به چی تشبیه دادن؟ به این تشبیه دادن که اگر در سر یکی از شما ای برادرها یک میخ آهنین بگیرند و میخ آهنین در سر شما فرو برند، این برای شما بهتر است از آن که دست یک نامحرم گرفته سلام میکنید. دختر عمکی هست، همسینفت است، همسایت است، تو حق نداری که دست به سوی دراز کنی سلام کنی با او. اگرچه امروز دخترای ما و شما بی حیا شدن، ما باید احتیاط کنیم. اونا احتیاط نمیکنن، اونا از خدا نمیترسن، ما و شما خود احتیاط کنیم. دستش دراز کرد، دست ما دراز نمیکنم، دست ما دراز نمیکنم. سلام علیک، سلام علیک بس. این رسول اکرم توصیه‌اش است. وقتی ما و شما سلام کی کردیم، انسان زنده است، دستی تو به دست یک دختر نامحرم وقتی که میرسد، بخواهی نخواهی این فرزندهای زینا هستند در دل تو. البته اون شهوتی او، ذوقی او، دست ملایمی او در دست در دل تو پیدا می شود. از این خاطر هیچگاه برای شما رخصت نیست که سلام کنید. انشاءالله یک برادر بسیار سوال طولانی کرده است در باب همین دخترهایی که امروز بی حیا هستند، بی ستر هستند. Мардуми тоҷик ҳастанд, ки инҳоро мегӯяд либоси тоҷикӣ худшон мезебад, имрӯз ба либосҳои европоӣ иваз кардан. Дар бораи инҳо суҳбат мекардӣ. Иншоалло ма як суҳбати муфассал дорем. Худо хоста бошад, танмон сиҳат бошад, шароит омода бошад, ҳеҷ як иғвову ягон фитнаи дигар нахезад, иншоалло инҳоро ба самъи шумо мерасонем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дар ҷаноза чанд фарз аст? Дар ҷаноза ду фарз аст. Шумо ҳамина бидонед. Яке чор такбира гуфтан, дуюм рост намози ҷанозаро хондан. Агар шахсе маъзур бошад, ҷанозаро нишаста ҳам хондан дуруст аст. Агар ҳатто имом маъзур бошад, поаш мисол хуб нест, лекин олим аст, аз ӯ дида дигар одами олимтар нест. Агар олимам ки пеш бидрояд нишаста, ҷанозаро ҷоиз аст нишаста намоз хондан. Хоб, ин як фарзаш. Дуюм фарзаш чор такбира гуфтан. Он ниятҳое ки шумо мекунед, ният кардам чор такбири салоти ҷаноза, ё ин ки дар байниш дуоҳое ки дорем, мисол аллоҳумма салли ало муҳаммад дорем, боз аллоҳумма ғфир ли ҳаййина ва майитина дорем. Инош амри мустаҳаб ҳастанд. Агар бихонемшон савоб мегирем, агар нахонемшонам дар назди Худо гунаҳгор намешем. Ҳамон чор такбира бигем, намоз аз гардани мо шумо соқит мешавад. Хоб, лекин дар вақти намози ҷанозаро хондан шумо ба ҷониби осмон нигоҳ накунед. И кадом шахсе ин як бидъата дар байни мо шумо зинда кардааст, вақте Аллоҳу акбар мегӯем ба осмон нигоҳ мекунем. Ин чӣ маъно дорад? Худ нигоҳ кардан ба сӯи осмон ҳаром аст. Ба сӯи осмон нигоҳ кардани мо шумо ҳеҷ маъне надорад. Чӣ аст дар осмон? Дар қиёмат ҳар касро бо касе ки ҳамроҳ мекунанд, ки ӯро дар дунё дӯст медорад. Оё ин дуруст аст? Албатта касе ки дар дунё касеро дӯст медорад, дар қиёмат дар паҳлӯи ҳамон кас истодагӣ ҳаст. Шумо дар дунё агар олима дӯст бидорен, расули акрама дӯст бидорен, Қуръона дӯст бидорен, шумо фардо дар паҳлӯи ҳамонҳо ҳастед. Агар шумо дар дунё одаме ки дин надорад, имон надорад, шумо онҳоро дӯст бидоред, фардо ҳамроҳи онҳо ҳастед. Аз ин хотир инсонеро дӯст бидоред, ки ин дунё муваққат аст, мегзарад, ӯ фардо абадӣ ҳаст. Дар паҳлӯи шахсе бестен, ки як каме шафоати ҳамо манфиати ҳамо бар ту бирасад. Ин албатта ҳақиқат дорад. Сеюм савол кардан: бо попӯшӣ намози ҷаноза хондан ҷоиз аст? Мо шумо имрӯз бо попӯшиҳое ки дар по дорем намози ҷаноза мехонем. Соҳиби фатвои шомӣ мегӯяд, ки барои ба попӯшӣ намоз хондан ду шарт залул аст. Яке замин пок бошад, дуюм попӯшӣ пок бошад. Дар ин сурат метавонем попӯширо аз по берун накунем, ба попӯшӣ намоз бихонем. Дар сурате ки таи помон тоза аст, попӯшимон ҳам тоза аст, инҷа мо метавонем ба попӯшӣ намоз бихонем. Хоб, соҳиби Дурулмухтор чӣ мегӯяд? Мегӯяд барое ки дар болои попӯшӣ истодаву намози ҷаноза хондан, инҷа да сураташ ин аст, ки агар попӯшии одам бенамоз бошад, дар ин сурат мо попӯширо бадар мекунем, дар болои попӯшӣ месем. Агар попӯшии мо шумо ё замин бенамоз бошад, дар ин сурат мо болои чида? Болои ҳамон попӯшида месему намози ҷанозаро мехонем. Ва ило замин тоза бошад, попӯшӣ тоза бошад, дигар ҳоҷат ба бадар кардан нест. Хоб, кам. Ҷобир. Ассалому алайкум, домлои азиз. Агар як шахс бенамоз аст, агар ҳайвонро забҳ кунад, ҷоиз аст? Зеро ки дар маҳаллаи мо, яъне дар микрорайон, як одам дорем, намоз намехонад, лекин ҳайвона забҳ карда метавонад. Агар мо шумо вақте ки ягон ҳайвоне ки дар хона мекушем, забҳ мекунем ба нияти хайр эҳсон, кӯшиш кунем ки одами бенамоз набошад. Агар одами бенамоз бошад, он моли киштара ҳалол нест барои мо шумо хӯрдан. Зеро пайғамбари Худоро ман аз номи Ҷобир ба шумо ривоят мекунам, ки ҳазрат Ҷобир гуфтанд: самиъту расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллама яқул لیس الرجل بین الشرک والکفر ترک الصلاة. پیغمبر خدا گفته است که بین مرد و بین شرک، بین مشرک و بین کافر فقط فرق در نماز است. اگر او انسانی که نماز نمیخواند میگد من الحمدلله مسلمانم، ما او در باور نداریم. زیرا رسول اکرم چی میگد؟ العهد الذی بیننا و بینکم الصلاة، عهدی که ما بین شما ای امت اسلام و بین مشرک ها کردگیم، عهدی که ما بستگی هستم این در نماز است. اگر نماز بخوانند از امت من هستند، اگر نماز نخوانند اونا در عهد من چی کردن؟ وفا نکردن. از این خاطر آدم بی نماز از ذبحش جایز نیست. شما کاری کنین در محلت نیست، کاری مشکل نیست. یک حیوان تو تا 500 600 سامانی را میخری، 2 سامانی دیگر یک محله دیگر بره، یک آدم مسلمان را بگی ببر در همونجا مالی را ذبح کند، هیچی مشکلاتی نداره. دورای حضرت موسی بود، میگد بین آدم به نماز تماشا کنین. دورای حضرت موسی بود، یک زنی میگه پیش موسی آمد، گفت موسی اینی اذنبت ذنبا، موسی تو پیغمبر خدا هستی، من یک گناه بی نهایت وزنین کردم. گفت چی گناه کردی؟ ایرا شمس الدین ذهبی در کتاب کبائرش این قصه را در باب بینمازا میارد. میگه چی گناه کردی؟ این زن چی میگد؟ اینی زنی تو و ولدت من الزنا ثم قتلته. میگه موسی من زنا کردم، بعد زنا یک فرزندی از من تولد شد و از مردم که ترسیدم و شرم کردم این فرزند تولد کردم قتل کردم، برده دفن کردم و امروز پشیمان شدم، توبه به سوی خدا کردم. حضرت موسی دعای تو را خدا میشنود، دعا کن که خدا مغفرت گناه مرا کند. حضرت موسی با شنیدن این گناه چی گفت؟ اخرجی یا ایتها الفاجره، ای زن زناکار، ای زن بدبخت، از پیش من دور شو. حتی لا تنزل من السماء نارا فتحرقنا بشومک، تا که از کثافتی تو، از بدبختی تو بالای سر ما آتش از آسمان نریزد و ما هم در عذاب تو گرفتار شیم. میگه این زن بیرون شد، در حال جبرائیل پایان شد و میگه سلام بر موسی کرد، گفت لما رددت تائبه، ای موسی این زن توبه کرده بود، این زن از صدق توبه کرده بود، پیش تو آمد، چرا تو را از درگاه خود راندی؟ چرا که از خدای خود طلب نکردی که این زن خدا مغفرت کند؟ این در اصل توبه صدق کرده بود. اما وجدت شر منها، موسی گفت تو بر یک زینای همی زن و بر این عمل که این زن دست زد تو غضبناک شدی. آیا تو میدانی که از این زنی که زینا کرد و از زینا تولد کرد و فرزند خود به دست خود کشت، میدانی از این دبا بدتر مخلوق است؟ حضرت موسی گفت من هو شر منها، موسی گفت او کی هست از این بدبخت با بدبختتر؟ حضرت جبرائیل میگه گفت تارک الصلات، آدم بینماز. آدم بینماز گفت از این زن بدتر است، از این زنی که زنا کرد، تولد کرد، به دست خود کشت، از این دیده این بینماز بدتر است. مادام این قدر خاصیت ها داشته باشد، پس مال خودمان چرا حرام کنیم؟ السلام علیکم داملای محترم. بعد از سلام چنین سوال: در تاریخ طبری نوشته شده است که حضرت ابوبکر را زنش غسل داده است، آیا صحیح است یا نه؟ شستن زن مرد را درست است؟ غسل بعد موت جایز است. البته حضرت ابوبکر را زنشان غسل دادن. وقتی که زنشان غسل دادن، حضرت عایشه صدیقه زنده بود، زن پیغمبر خدا، دختر ابوبکر، گفت اگر من میدانستم که زن مرد شستنش جایز است، هر آینه نمیگذاشتم که رسول اکرم کسی دیگر بشود، خود میشستم. از این خاطر زن جایز است که مرد بشود. السلام علیکم داملای عزیز. خوب میشد که امین سوالا بفهمیم. Баъзе одамон панҷаашонро қат мекунанд, чарақ чарақ мекунанд. Баъзе одам мегӯяд, ки агар ҳар ду панҷаатро кунӣ, як гӯсфанд хайр мекунӣ. Баъзеш мегӯянд, ки умрат кам мешавад. Хуб мешуд мефаҳмондӣ. Умри кам ба ҳеҷ вобаста нест. Умр зиёд кам мекардагӣ ин дар назди Худост. Мо ду ҷумъа пайваста дар бораи ҳамин гап задем. Агар аз ҳамин дам ки шумо умра ки боз вобаста ба ҳамин, боз ҳамин даст, ба ҳамин аъзо ва ба ҳамон ҳамсоя ва ба дигарҳо ки ҳавола кунед, иза ҷаа аҷалуҳум ла ястаъхируна соатан ва ла ястақдимун. Худо мегӯяд, ки вақте аҷали шумо омад, ҳеҷ кас дигар аҷали шуморо як соат пеш ва як соат қафо карда наметавонад. Ҳеҷ чиз. Ва ин дасте ки мо ва шумо мисол овози ӯро, садои ӯро мебарорем, ира соҳиби фиқҳи кайдонӣ мегӯяд, агар дар намоз касе кунад, дар намоз кароҳият дорад, яъне бозӣ кардани бардаст мешавад. Лекин дар аз забони табибо ҳам шунидем, ки ҳамина овозша, садоша бароварданам, инам дар ҳамин панҷа халал дорад, залал дорад. Лекин як гӯсфанд дар гарданат воҷиб шавад ё умри тура кам кунад, ино ҳеҷ асл надоранд. Мебахшанд, ягон саволи кӯтоҳтарша ҷавоб диҳем. Як саволи дарози бад будааст. Иншоаллоҳ ҳамон саволе ҳаст, ки дар бораи занҳо талаб кардааст. Иншоаллоҳ як мавзӯи калон аст. Ин дарде ки дар дили шумост, дар дили мо ҳам ҳаст. Ассалому алайкум, домлои азиз. Аз шумо хоҳиш дорам, ки саволи маро ба пуррагӣ ҷавоб диҳед. Ҳамин гуноҳе ки аз мо сар зада буд, ба он гуноҳҳо тавба карда ва имрӯз ба намозхонӣ машғул шудам. Ва он гуноҳе ки дар пеш карда будем, оё Худованд он гуноҳҳоро мебахшад ё ин ки ҷазоашро дар қабр мебинӣ? Аслан мо шумо аз гуноҳ парҳез кунем. Майлаш, мо умед дорем аз раҳмати илоҳӣ, аз мағфирати илоҳӣ умед дорем. Лекин маънои инро надорад, ки ба ҳамин гуноҳ кардан бигирем ва Худо ӯро мебахшад. Худо мегӯяд, пайғамбари Худо чӣ мегӯяд? Фаъмал алмаъсията биқадри тоқата ала ннор. Шумо ҳам қадр гуноҳе бикунед, ки тоқати сӯхтани ҳамро дошта бошед. Шумо ҳам қадар гуноҳе бикунед, ки тоқати сӯхтан ва тоқати азобша дошта бошед. Маънои инро надорад, ки Худо ки ғафур аст, мебахшад, дигар мо бепарво гуноҳ кунем. Лекин гуноҳҳое ки аз мо ва шумо то рӯзи намозхонимон сар зада буд, ина ман бар шумо боз мегӯм, аттоибу мин аззамб кама ла замба лаҳ. Пайғамбари Худо мегӯяд, тавбакунандаи аз гуноҳ мисли шахсе аст, ки гуноҳ накарда бошад. Он тавбаи ту кардӣ, Худованд бахшидагӣ ҳаст. Дигар ҷои саволи дуюм: дар масҷид меҳроб мебошад, лекин дар хонаи менишастагӣ намоз мегузоранд. Оё дуруст мебошад? Ҳукми меҳроб дуруст аст. Дар ҷое ки меҳробам ки набошад, намози бо ҷамоат хонда шавад, намоз ҷоиз мешавад. Яъне меҳроб шарти намоз нест. Ассалому алайкум, бобои ҳоҷӣ. Ман як дарде дорам, ки 6 моҳ боз маро азоб медиҳад. Ман ҳар саҳар аз хоб мехезам ва дар вуҷудам як оберо хориҷ мешавад. Инҷа ба дигар тариқ нависондааст, ман ба шумо равшантар мегӯм. Дар ин ҳолат ман обозӣ кунам ё таҳорат? Инро бар ман фаҳмонед, чунки аз обозӣ бисёр маро хунукӣ сахт зад. Боз аз як донишманд фаҳмидам, ки обозӣ шарт нест, ин васвасаи шайтон аст. Обозӣ карда ва дигар касалҳо дучор шудам. Зикри Худо кам мешавад. Яъне ин бародар ҳар саҳар ки мехезаст, мисле ки инсона шайтон яъне васвас мекунад, мисли ҳамуна ҳис мекардааст. Лекин ба ӯ манзала не, кам будааст. Аз ин хотир он чизе ки ба шаҳват аз вуҷуди шумо намебирояд, он яъне воҷибулғусл намешавад. Яъне вақте ки агар шумо бедор шидем, ки яъне ин аллакай дар шумо ки 6 моҳ ҳаст, ин беморӣ ҳаст. Ин ё шумо хунукӣ задагӣ ҳастин, ё ягон дарди дигар дар вуҷуди шумо ҳаст. Ин ба ғусли ҷаноб